идомаи барнома ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra сокини шаҳри Хуҷанд Анвар Мирзоев ки ба кирокашӣ машғул аст баъди оне ки ба қоидавайронкунӣ роҳ дода барои риоя накардани талаботи аломати роҳ аз тарафи нозири бозрасии давлатии автомобилӣ нисбаташ протокол тартиб дода шуд, ҷои оне ки ҳамчун ронандаи боинтизом дар пай ислоҳи хатогӣ шавад бо корманди бозрасӣ мунозира карда вазъияти худро боз ногувортар месозад. яъне дар идома нозири бозрасии давлатии автомобилӣ баъди нисбаташ беэҳтиромӣ кардани ронанда масъулини хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиётро даъват карда тибқи талаботи моддаи 510 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ барои иҷрои фаъолияте ки иҷозатномаро талаб менамояд нисбати ронанда маводи маъмурӣ тартиб медиҳанд. Баъдан ронанда Мирзоев ба иғвогарӣ роҳ дода тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ дар пай беобрӯ сохтани нозири бозрасии давлатии автомобилӣ шуда хабарҳои беасосро пахш мекунад. роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд ронандаи қоидастезро даъват ва суҳбати профилактикӣ гузаронида роҳу равиши ҳимоя аз ҳуқуқҳояшро фаҳмонид. ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем ки агар протокол шуданашонро аз ҷониби корманди милитсия беасос донанд ё фаъолияти ғайриоиномавии корманди милитсияро мушоҳида карданд, имрӯзҳо дар мақомоти корҳои дохилӣ телефонҳои боварӣ фаъолият доранд. ҳамчунин ба хадамотҳои назоратии мақомот муроҷиат кунанд ки албатта муроҷиатҳо баррасӣ меёбанд.